ассалому алайкум, моҳи шарифи рамазон ба ҳамаи шумо муборак бошад. Як ҷои кор дар ширкати Фаберлик барои апаву хоҳару модарои меҳрубон, новобаста аз сину сол чандсолае бошед набошед, дар ин ширкат шумо кор ва фаъолият карда метавонед. дар кор нест ки шумо ай хона берун буред, дар анаму хона шишта кор карда метавонед ва маблағи хубе ба даст оварда метавонед. маълумоти пурра ба нами рақамҳои WhatsApp менависен ва ба шумо мефаҳмонанд ки чӣ хел кор кардан дар корай. худованд нигаҳбони ҳар яку яки шумо. боз ҳам як бори дигар моҳи шарифи рамазон муборак бошад. бародаро, апаву хоҳаро, модарое ки дар шаҳри Москваен бори зиёд ҷамъ карден. шифонер, телевизор, кресла, диван, стиральни мошина мехоҳед ки Тоҷикистон равон кунед, аммо намедонед ки ба кадом ширкат муроҷиат кунед. ма ба шумо як ширкати нав, бародари тоҷик гӯй кардагам, бо нархи арзон, бо нархи дастрас, ширкати ООО Зафар Транс боротона бурда ба Тоҷикистон мерасонанд. доставка аз шаҳри Москва, душанбе Тоҷикистон, тамоми ҷош ба хости Аллоҳи меҳрубон соқ саломат боротона бурда мерасонанд. агар ки мехоҳед ки бора худат ба склада биёрӣ, марамат адресҳои склад Новорязанская шоссе 6. ногуфта намонем ки агар ки 100 килобор зиёд дошта бошӣ, я алоқа мекунӣ, бародаро мераванд ай пеши хонат борта мегиранд, миёранд. маълумоти пурра анами рақамҳое ки мебинед, ба анами рақамҳо муроҷиат кунед. ҳамаша бо худшон мефаҳмонанд, чӣ хел қабул мекунанд, чӣ хел борора мегиранд. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. соқ саломат бошед, ҳамеша сарбаланд, хона обод бошед.